Салом алейкум дӯстони азиз, мухлисони вақт ваъдат. Мошини навбати Opel Astra J солаш 2000, мотораш 1.8 16 клапана, марҳамат бизнеси тайёр. Ҳуҷҷатҳояш солона. Марҳамат кадом мехоҳад ки кори тайёр ба худаш бигирад. 8800 баллона дар сатҳи олӣ қарор доранд. Марҳамат состоянии мошин краска талаб нест. Мошин қоида биёй бародаро. Хулос ин мошина мегири як шартнома мекунед тамом. Марҳамат ҳолати салон. Чиқолакои навзадаги стили ромбик бародаро. Марҳамат состоянии мошин. Қафа парда бародаро. Марҳамат ҳолати салони пеш. Дарои пеш электропакет. Мошин газ бензин механика. Марҳамат бародарони азиз. Қоида вия 349,000 км гаштаги. Состояние дар ҳолати хуб қарор дорад. арзишаш ҳамагӣ 45,000 сомонӣ, боз муомилаи хубам мешавад. Марҳамат бо усатон омода метавонед тафтиш карда, тест драйв карда харидорӣ кунед. Савол надошед барои кор.